салом алейкум бародаро, юлоҳо. Ҳарочи ӯ объектас дават кардем. Объекти 120 ина беиҷара овардану ина объекти гарӣ. Як ҷоя объект кална иншоаллоҳ рахмон бе хидматиян шу. Барои ҳамун қараб медали килом падарка кам вегаи оман начальнико додан медалора ки бе ҳамаи бачаҳора хай айнуми мо табрик кан. Медалора ба тишо. Хайрам мо насиб кунад иншоаллоҳ рахмон медалора метим ту. Хай ҳамин хеле ки кор ки ҳамин хеле давом доданаш ки иншоаллоҳ рахмон ҳама тен мешавам. Бё ку як лав сар кунем. Ҷабра безишо. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Хуб. Инеи шим кастумай. Баъд афасониёту ширгазе. ина Хуб, ёк. мавлавӣ шуруъ ки кор кунӣ ина мукофот мегирӣ. Юра да шаҳин алишер нагазиш ки бо пайданду номуно Ашмо хай ме падархот холи нара. Хай биё. Хат биё. Биё. он служит не рада ташичка. Биё хай не семай то. Тоза гардан. Хай не айнам. Ё барои бригадиров нафаҳмидем. О, хай раҳмати калон барои ҳамату. Хайм хел кор менем, сахт меқапем. Ин давом мешавем иншоаллоҳ рахмон. Хай каме хами дошта бошед. О, бригада хусет фаъол даст якам даст ами. рӯзона дуни маъзурия ҳар ҳаракат се ташкил мешавад. Ҳа иншоаллоҳ рахмон сетаи мешавад. Баъд мукофото аниқ сетаи. Ҳамин бригадаи хидмат. Не,